гирифтани рӯза ба организми одам чӣ фоида мебиёрад? Бо диққат гӯш кунед, рафтем. Одатан рӯзҳои аввали рӯзагирӣ ба организми мо каме мушкил аст, чун организми одам ба реҷаи нав одат мекунад ва аз ин сабаб каме фишори хун ва қанди хун паст мешавад. Аммо ба организми солим ин ягон таъсир намерасонад. Он нафароне ки бемории қанд ё фишорбаландӣ доранд, баръакс фишорашон каме паст мешавад ва қанди хун барқарор мегардад. Пас аз якчанд рӯзи рӯзагирӣ организми мо одат мекунад. Асосан ин дида мешавад дар системаи ҳозима. Акнун системаи ҳозима ба ҷои ҳазм кардани хӯрок, қувваи худро барои барқарор кардани ҳуҷайраҳояш сарф мекунад. Рӯза гирифтан фоида дорад барои он нафароне ки бемории панкреатит доранд, яъне бемории ғадуди зери меъда. Чун яке аз роҳҳои табобат кардани ғадуди зери меъда ин нахӯрдани хӯрок мебошад. Дар ин ҳолат ферментҳо зиёд ҷудо намешаванд ва ғадуд хуб барқарор мешавад. Дар охир ҳамаи подписчикои худро бо фарорасии моҳи шарифи Рамазон табрик мекунам. Ба дӯсту рафиқо равон карданро фаромӯш накунед, чун ҳар як кас бояд инро донад ва дар комментариҳо нависед шумо рӯза мегиред ё ки не.